ассалому алайкум дӯстони азиз. Суруди хуб ва сарояндаи хуб ҳеҷ гоҳ аз муд намебарояд. имрӯз зодрӯзи яке аз ҳунармандони дуасра Мастона Эргашева мебошад. ҳунарманди маҳбуби мо Мастона Эргашева 26 октябри соли 1952 дар ноҳияи Қумсангир ба дунё омадааст. дар соли 1974 донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро хатм кардааст. сурудаҳое ки то ин вақт Мастона Эргашева сурудааст, то имрӯз дар дилу дидаи мардум садо медиҳад. барояш тамоми хушиҳои зиндагӣ, сеҳатмандӣ, саодатмандӣ ва кулли орзуҳояшро, ки ҳамеша ҷомаи амал пӯшад, таманно дорем. зодрӯз муборак бошад ҳапаи Мастона. شده حیران سخنهای تو جانا با عمر دنیا تا با قد شمشاد گذشته سوی گلشنک خونی به فدا شد نرگس پی نظر شود دیده سراپا از بهر تماشا نرگس پی نظر شود دیده سراپا از بهر تماشا Çantin içre cihanda Mecnun ile Ferhat Memurla kaçan tinler İşk içre cihanda Mecnun ile